салом тамошобинони гиромӣ, видео имрӯзаро мухосем дар бораи ҷину шаётину деву парӣ бо шумо суҳбат кунем ки инҳо чӣ шахсоне ҳастанд ва чӣ гуна зиндагӣ мекунанд ва чӣ мехӯранд, дар куҷо зиндагӣ мекунанд ва ҷинҳо чанд намуд мешаванд. Хулас тамоми маълумотҳоро дар бораи ҷину париву деву шайтон дар ин видео мефаҳмед. Ҳатман ин видеоро то охир тамошо кунед ва ба дӯстонатон бифиристед. Иншоалло ки бовар дорам ба шумо хеле шавқовар мешавад. Бо шумо ҳастам Ноҳид Муродов. муҳоҷирони муҳтарам, агар шумо хоҳиш сафар кардан ба Тоҷикистонро доред ва маблағи шумо ба самоилот камӣ мекунад, пас мо шуморо бо як компания шинос мекунем ки аз шаҳри Москва шуморо гирифта бо мошинҳои барҳавову замонавӣ бо маблағи ночиз ба Тоҷикистон то шаҳрҳои Душанбе, Қурғонтепа яъне Бохтар бурда мерасонад. ва кадоме хоҳиш сафар кардан ба шаҳри Москваро доред ва аз Тоҷикистон то шаҳри Москва бурда мерасонад. Телефонҳо барои тамос 8965 236 35 61 8925 480 22 61. Акаи Бахтиёр зангҳои шуморо интизор аст. аз даргоҳи илоҳӣ сафари бехатарро ба шумо хоҳонем. ҷинҳо аз одамон барвақттар дар рӯи замин пайдо шуданд ва мисли одамон ба мусулмону кофир ҷудо мешаванд. яъне ҷинҳои намозхони мусалмон ҳаст ки номашонро парӣ мегӯянд ва ҳастанд ҷинҳои кофире ки аз худо наметарсидагӣ ки онҳоро деву балову шайтон меноманд. ҷин, аҷина, дев, бало, иблис, шайтон чист? ҷин калимаи арабӣ буда маънояш рӯҳ мебошад. ҷин дар асотирҳои ривоятҳои сохташудаи арабҳо зикр шуда, дар дигар китобҳои таърихӣ дар шакли ҷин, аҷина, дев, шайтон, бало, азозил, парӣ, аҳриман ва ба монанди инҳо буда. асосан ҳамчун шахсиятҳои нопок мебошад. то пайдоиши дини ислом ҷинҳо барои арабҳо чун худо низ буд. мувофиқи Қуръони Карим ва ривоятҳои мусулмони ҷинҳо аз оташи бедуд пайдо шуда, яъне аз Аллоҳ. мавҷудияти ононро инсон яъне одам одатан бо ягон ҳиссиёти худ ки ибодат аз 5 то ҳиссиёт дорад пай намебарад. ҷинҳо аз одамон барвақттар дар рӯи замин пайдо шуданд ва мисли одамон дар рӯи замин, осмон ва зери замин дар қатори дигар мавҷудот зиндагӣ мекунанду ба мисли мусулмону кофир ҷудо мешаванд. яъне ҷинҳои намозхону мусалмон ҳаст ки номашонро парӣ мегӯянд ва ҳастанд ҷинҳои кофири аз худо наметарсидагӣ ки номи онҳоро деву балову шайтон асосан меноманд. намуд ва шакли ҷинҳо. тибқи қиссаҳои мардуми араб 4 намуди ҷинҳо мавҷуданд ки аз ҷумла ҷинҳои ифрит, гул, сила ва марид ё малик мебошанд. аз ҳама ҷини зарарнок ин ҷини ифрит мебошад ки бо оташ сару кор дошад ва ба шайтон итоат менамоянду ба одамон таъсири хатарноку ҷиддӣ мерасонанд. ҷинҳои гул. ҷинҳои гул бошанд дар забони тоҷикӣ ба мисоли аҷина номбар шуданд ва асосан онҳо ҷинси модина яъне зан мебошанд ва дар биёбону мазору оромгоҳҳо зиндагӣ мекунанд ва ба сифати хӯроки худ мурдаи навро истеъмол мекунанд. сеюм намуди ҷин ки бо номи марид ё маликро дорад, дар осмон зиндагӣ карда аз ҷиҳати ақл ва тафаккур комил ҳастанд ва қариб ки фармондеҳи тамоми ҷинҳо мебошанд. афташон асосан сафедпӯш, сафедриш ва сафедшакл ҳастанд. ҷинҳои сила бошад. охирин 4-ум намуди ҷинҳо буда аз ҷиҳати иқтидор хеле суст мебошад. қувваи ҷинҳои сила хеле кам буда аз чӯб метарсад ва ҳатто як зарбаи калтак яъне шохаи чӯбин метавонад ҷинҳои силаро ба ҳалокат расонад яъне кушад. ҷинҳои сила метавонанд ки шакли худро дигаргун кунад. дар фарҳанги мулкҳои ғарб дар бораи ҷинҳо пеш аз ҳама дар китоби 1001 шаб ҳамчун рӯҳи серноке ки дар даруни кӯза мисли одам шакл буда дастҳояшро дар қафаси синааш ҷиқидаву нишаста мебошад. маълум аст ки касе ин кӯзаро молад, пас аз дарунаш ҷин барояду се хоҳиши дилҳои одамро дар амал татбиқ менамояд. ҷинҳо дар ҳар қиссаҳо ҳар хел шакл доштанашон зикр шудааст. аз ҷумла бештари ҷинҳо афти хунук ва безеб ҳастанд ки одамро ба тарс ва ҳарос меафтонад. одатан гуфта шудааст ки ҷинҳо шохи бузшакл, пойҳои гӯсфандмонанд, думи говшакл ва
пашмдору миён хам ҳастанд. зикри ҷинҳо дар Қуръони Карим. дар асоси бозёфтҳои археологӣ дар қисмати шимолу ғарбии Арабистон одамон ба ҷинҳо ба мисли худо ибодат мекарданд. дар шаҳри қадимаи Палмир ки дар Сурияи имрӯза мебошад, одамон ба ҷинҳо ибодат мекарданд ки онҳоро худои нек меҳисобиданд. дар бораи арабҳои бутпараст ки ба ҷинҳо ибодат мекарданд дар китоби Қуръон қайд карда шудааст. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. ва миёни худову ҷиниён хешовандӣ қоил шуданд ва ҷиниён медонанд ки ҳозиркардашудагонанд барои ҳисобу азоб. сураи 37 ояти 158. мардуми шаҳри Маккаи Мукаррамаи Арабистони Саудӣ ба ҷинҳо ибодат мекарданду барояшон қурбониҳоро содир мекарданд. дар ривоятҳои румӣ бошад, ҷинҳоро бо номи гени ё даймон зикр шуданд. мувофиқи омӯзишҳои исломӣ, Аллоҳ се намуди махлуқи соҳиби тафаккуру шуъур яъне ақл офарид ки ҷумлаи онҳо фариштаҳо, ҷин ва одамон мебошанд. фариштаҳо аз равшанӣ, ҷинҳо аз оташ ва одамон бошанд аз хоку об офарида шуданд. номи ҷинҳо аз калимаи арабӣ яъне ҷана гирифта шуда маънояш ниҳон ё пинҳон буданро дорад. яъне ҷинҳо ба чашми инсон ноаён ҳастанд, вале ҷинҳо одамонро мебинанд. мавҷудияти ҷинро одами муқаррарӣ ҳис намекунад. дар ояти 15 ва 16 сураи ҳиҷрӣ китоби Қуръони Карим гуфта шудааст: бисмиллаҳи роҳмани роҳим. албатта гӯянд чашмони моро ҷоду карданд, балки мо мардуми ҷодузада ҳастем ва ҳар оина дар осмон бурҷҳое офаридем ва барои бинандагонаш биёростем. муҳаммад ибни Аббос ки яке аз ёрони паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва алиҳи васалам буд, гуфтааст ки дар рӯи замин то омадани инсон аввал ҷинҳо омаданд. баъди оне ки ҷинҳо дар рафтори худ беҳад қонуну қоидаҳоро риоя намекарда шуданд, пас парвардигор ба онҳо шоҳи шайтонҳоро ки номаш Иблис буд равон кард. он замонҳо Иблис ҷини олиму донишманде буд ва аз худо метарсид. гарчанде ки ӯ дар қатори фариштаҳо қариб ки меистод, вале бар асоси итоат накарданаш аз тарафи худованд ронда ва лаънат хонда шуда буд. аз ҳамон давра тамоми шайтонҳо ба Иблис итоат мекардагӣ шуданд. баъди он замонҳое ки ҳазрати Одам алайҳиссалом ба замин фиристода шуданд, хеле ки илми исломӣ мегӯяд ҷинҳо мисли одамон метавонанд дар роҳи рост бошанду мусулмонӣ кунанд ва ё роҳи бадро интихоб карда дар олами якумраи торик раванду ва рӯзи қиёмат ба ҷаҳаннам равона шаванд. дар китоби Қуръони Карим Аллоҳ таоло мегӯяд: ҷину инсро ҷуз барои парастиши худ наёфаридам. сураи 51 сураи Зориёт ояти 56. мусулмонон боварӣ доранд бисёри одамонро маҳз ҳамин Иблис шайтон ба роҳи фиребу батила мекунад. Иблис ниҳоят қудрату тавоноӣ бисёр дорад ва аз ҷониби Аллоҳ таоло офарида шудааст. замоне буданд ки Иблис дар осмон бо фариштаҳо зиндагӣ мекард, вале ҳангоме ки маст шуд ва ба худо итоат намекардагӣ шуд ва аз ҷониби худованд ронда ва лаънат хонда шуд ва ба олами ҷинҳо равона карда шуд. аллоҳ таоло дар сураи Ёсин ояти 60 то 62 мегӯяд: эй фарзандони одам, оё бо шумо паймон набастам ки шайтонро напарастед. ҳар оина ӯ душмани ошкорои шумост ва маро бипарастед ки роҳи рост ин аст. бисёре аз шуморо шайтон гумроҳ кард, магар инро намедонистед? ҷинҳо ба мисли одамон зиндагонӣ мекунанду оиладор мешаванд, фарзанддор мешаванд, мемиранду намоз мехонанд, гуноҳ мекунанд, роҳбар доранду маъракаҳо мекунанд. баъзеашон худотарсу баъзеашон беимон ҳастанд, лек умри ҷинҳо аз умри одамон дида дарозтар аст. ба ҷинҳо худованд паёмбарҳо мефиристад ва онҳо дар рӯзи қиёмат низ ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд ва кадоме аз онҳо дурусткор ҳастанд ба биҳишт равона карда мешаванд ва кадоме аз онҳо гуноҳгору беимон ҳастанд ба дузах равона карда мешаванд. ҷинҳо қудрат доранд ки дар назди одам чун шакли одам, ҳайвон, растанӣ ё дигар предмет пайдо шаванд. ҷинҳо низ қудрат доранд ки шууру ҷисми инсонро ва ё ҳайвонро идора кунанд. ин дар ҳолате мешавад ки агар ҷинҳо ба ин ё он махлуқ ошиқ шаванд.
барои гурӯзондани ҷинҳо одам метавонад пайваста хондани қуръон дар хона худро ҳис намояд. агар ҷин дар бадани инсон дарояд, онро танҳо бо номи аллоҳ ронда мешавад. ҷинҳои бадахлоқ аз ҷумла иблиси шайтон одамро ба итоати буд яъне ҳайкал ҳидояту ҳавасманд мекунад, то ин ки ҷинҳо ба хона дароянд. мусулмонон бошанд, калимаи бисмиллаҳи роҳмани роҳим мегӯянд. баъзе ҳадисҳо ҷинҳоро ба се намуд тақсим кардааст, аз ҷумла ҷинҳои мепаридагӣ мормонанд ва ҷинҳои дайдуву сайёҳ. абдулло ибни масъуд ки аз ёрони пайғомбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам буд, қайд кардааст ки ҳангоми ҷинҳо хондани қуръонро аз ҷониби пайғомбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам шуниданд, ба наздашон ҷамъ шуданд ва пайғомбар онҳоро шахсан дидааст ки онҳо ба ҳар гуна махлуқи шаклдор буданд. ҷинҳо метавонанд афти аждаҳор, мор, дарахт, одам, гул, санг, мева ва ғайраро ба худ гирад ва касро ба иштибоҳ биёранд. баъзе ҳадисҳо мегӯянд ки ҷинҳо дар устухон ҷойгир шуда гӯҳро яъне ахлотро мехӯрад. дар ояти 33 сураи ар-раҳмон худованд фармудааст: эй гурӯҳи ҷинниёну одамиён, агар метавонед ки аз канораҳои осмону замин берун равед, яъне ҷин метавонад ба осмони дур равад ва ба ин агар худованд розӣ бошад, агар вай беиҷозат дур раваду суҳбати худовандро бо фариштагон шунавад, пас аз равшании ситора сӯзонда шавад. дар сураи 34 қуръон, сураи Сабо, ояти 12, ҷинҳо бо номи дев ёдоварӣ шуданд. дар ин сура дар бораи он ки чӣ гуна қудрат ба ҳазрати Сулаймон пайғомбари Худо алайҳи салом қудрат аз болои идораи ҷинҳо ваколат дода шудааст гуфта шудааст: ва бодро роми Сулаймон кардем, бомдодон якмоҳа роҳ мерафт ва шабонгоҳ якмоҳа роҳ, ва чашмаи Мисрро барояш ҷорӣ сохтем ва гурӯҳе аз девҳо ва ба фармони мо назди ӯ кор мекарданд, ва агар яке аз онҳо аз фармони мо сар мепечид, ба ӯ азоби оташи сӯзонро мечашонидем. дар ояти 14 сураи Сабо худованд мефармояд: ҳазрати Сулаймон алайҳи салом ҷинҳоро сермашаққат кор мефармуд ва кадомеашон ки фармонбардорӣ намекард муҷозот мегирид. вақте ки ҳазрати Сулаймон алайҳи салом мемираду дар ҷояш наҷунбида меистад, пас девҳо фикр мекунанд ки вай онҳоро назорат карда истодааст. чун маргро ба ӯ муқаррар кардем, девҳоро ба маргаш наогоҳонид, магар кирми чӯбхӯре ки асояшро наздики 1 сол мехоҳид. пас вақте ки ӯ Сулаймон меафтид, девҳо фаҳмиданд ки агар илми ғайбро медонистанд, дар азоби хоркунандае намемонданд. касоне ки боварӣ ба ҷодугарон доранд ва пеши ҷодугарон мераванд, инро донед ки дар ояти 14 сураи Сабо китоби Қуръони Карим худованд гуфта шудааст ки ҷодугарон, дев, бало, шайтонҳо, ҷинҳо чизе аз илми ғайб намедонанд. дар бораи ҷинҳо дар ҷамъият. дар бораи ҷинҳо қариб дар ҳамаи ҳикояҳои мусулмонӣ вохӯрдан мумкин, аз ҷумла дар китоби шӯравӣ синфи 7 адабиёт оиди қиссаи эраҷии тилисимшикан. дар бораи ҷинҳо ба таври васеъ баъди ҳукмронии аббосиён хеле қиссаҳо зиёд шуданд. албатта адабиёти исломӣ дар бораи ҷинҳо кам маълумот додааст, вале дар адабиёти халқӣ оиди ҷинҳо хеле қиссаҳоро қайд карда гузаштаанд ва гуфта шудааст ки чӣ хел онҳо ба доми худ мардҳоро ба ошиқиву зебогӣ, тилову зебогӣ ром карда ҳалок гардонидаанд. ҷинҳо асосан дар роли зулмдор ва шахси зараррасон дар адабиятҳои арабӣ хеле ва хеле қайд карда шуданд ва хусусияти онҳо ба роли шайтоне ки дар адабиёти аврупоӣ вомехӯранд монанд аст. ҷинҳои нарро бо номи дев дар адабиётҳо зикр шуданд ва онҳоро бештар вақт сабабгори бадбахтиҳо медонанд, аз ҷумла бемориҳо, марги ногаҳон ва ғайра. ҷинҳои занона мардҳоро дар хобу дар зиндагиашон даромада онҳоро ба роҳи бад мебаранд.
баъзеҳо аз ҷинҳо наметарсанд ва баръакс ҳаракат мекунанд ки тавоноии ҷинҳоро барои комёб шудан дар кори худ истифода баранд ки ҷумлаи ин корҳо ҷодугарӣ, фолбинӣ, сӯзанзанӣ ва ғайра мебошад ки ин ҷинҳоро боз ҳам тавонояшонро зиёдтар мекунад. фаластиниҳо бовар доранд ки ҷинҳо дилхош шаклро метавонанд соҳиб шаванд, аз ҷумла мисли пиёла, дар, таяқ, мусафед, кӯдак ва ғайра. занҳои фаластинӣ бошанд мегӯянд ки бегоҳ ҷойгаи равғангириро кушодан лозим нест, аз он сабаб ки дар дарунаш ҷинҳо омада мешинанд. тоҷикон бошанд тавсия мекунанд ки бегоҳӣ шом дар берун бозӣ накунанд, дар хона ҳуштаг накашанд, шабона дар мазор нагарданд, таги дарахти чанор, чормағз ва арча хоб нараванд, аз болои алоб наҷаҳанд, бегоҳӣ пеши даҳани дар нанишинанд, хокистаро дар назди хона напартоянд, ҷорӯбро дар торикӣ накобанд ки ин ба оқибатҳои бад меоварад, чунки дар ин ҷойҳо ҷинҳо бисёртар сайру гашт мекунанд. хеле ки дар урфияти мову шумо мегуфтанд, агар кӯдак дар пеши дар афтад, пас он ҷойро намак ва об мепошанд, дар торикӣ бошад, дар назди оина намешинанд. ривояте дар байни арабҳои фаластинӣ аст ки мома ҳаво, зани аввалини рӯи дунё, зани ҳазрати одам алайҳиссалом 40 фарзанд мекунад, 20 вай безеб будааст ки модарашон онҳоро мепартояд ва ин ҳодисаро худо дида бораҳмона онҳоро ба ҷин мубаддал мегардонад. дар адабиёти халқи азар бошад, ривоятҳо ҳастанд ки ҷинҳо аз савориро дӯст медоранд, аз ин лиҳоз ба аспҳо сақичи сиёҳро мешаканд ки то ҷинҳо савор шида бичаспанду ҳалок бишаванд. барои ҷинҳо ҷазои бадтарин ин халондани сӯзан аст. аз ин хотир мардуми тоҷик ва хусусан занҳо сӯзанро ба либоси худ мечаспонанд, то ин ки ҷинҳо ба ҷисми онҳо наздик нашавад. агар сӯзанро ба ҷин занӣ, пас вай як умр мутеъ, яъне ғулом мешавад ва гуфтаи соҳибашро иҷро мекунад. ҷинҳо танҳо бо фиреби кӯдак сӯзанро аз баданашон кашида гирифтанро орзуву ҳаракат мекунанд. аҷоибаш дар он аст ки ҷинҳо худашон мустақилона сӯзанро аз бадани худ кашида гирифта наметавонанд. дар ҷанги нажодие ки дар руанда шуда буд, халқҳои хуту ва тутси аз мусалмонҳо мегурехтанд, чун онҳо фикр мекарданд ки мусалмонҳо ва масҷиди онҳо зери итоати ҷинҳо қарор дорад. дар чӣ ангун бошад, масҷидҳоро месӯзонданд ки сабабаш гӯё онҳо пур аз ҷин буд. дар китоби талмуд ва дигар китобҳои муқаддаси яҳудӣ қайд шудааст ки ҷонварони ҷинмонанд мавҷуданд. онҳо рӯҳе мебошанд ки дар рӯзи шашум, яъне рӯзи ҷумъа офарида шуданд ва худо барои онҳо натавонист ки сари вақт ҷисм созад ва онҳо беҷисм монданд, чунки рӯзи шанбе даромадааст. дар бораи онҳо гуфта шудааст ки онҳо мисли фариштаҳо қанот доранд ва аз як гӯшаи дунё ба дигараш парвоз карда раванд. бар иловаи ин ба монанди одамон хӯрок хӯранду нӯшокӣ нӯшанд, зиёду кам шаванд. одамон бояд ба онҳо худро наздик накунанд. гуфта шудааст дар ин китоб. дар бораи ҷинҳо даҳо адад филмҳо ва наворҳо гирифта шудааст ки қисми зиёди онҳо бо забони англисӣ мебошад. худованди бузург дар китоби қуръони карим махсусан сураи ҷинро нозил кардааст. 72 сураи қуръони карим сураи ҷин мебошад. бисмиллаҳи рраҳмони рраҳим. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. бигӯ, рӯзе ҳазрати пайғомбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам намози бомдодро беруни Макка мехонданд. ҷамоае аз ҷин онро гӯш карданд ва имон оварданд. худои таоло аз имони онҳо ва гуфтугӯи онҳо ба қавми худ дар ин сура хабар дод, то ин ҷо ки гуфт ва алав истақому ояти 16. бигӯ, ба сӯи ман ваҳй фиристода шуд ки ҷамоае аз ҷин гӯш ниҳоданд, пас гуфтанд ба дурустӣ ки мо қуръони аҷиб шунидем ки ба сӯи роҳи рост далолат мекунад, пас ба он имон овардем ва ҳеҷ якро ба парвардигори хеш шарик муқаррар нахоҳем кард. ва он ки бузургии парвардигори мо баланд аст, зане ва фарзанде фаро нагирифтааст, ва он ки ҷоҳили мо бар худо дурӯғ мегуфт, ва он ки мо чунин пиндоштем ки бани одам ва ҷиниён бар худо ҳаргиз сухани дурӯғро нагӯянд.
тамошобинони азиз, агар бихоҳед ки муфассалтар ва маълумотҳои пурра ба даст биёред дар бораи ҷинҳо, пас майл ба китоби Қуръони Карим кунед. Сураи 72, сураи бо номи Ҷин. ҷин аз нуқтаи назари тиб. мувофиқи илми тиб, мавҷудияти ҷинҳо ба мисли дидани хоб аст, яъне ҳастии ҷинро тиб инкор мекунад ва назарияҳое ҳастанд ки ҳангоми инсон ба ягон бемории ҷисмонӣ ва ё душвории зиндагӣ дучор мешавад, мебинад дар мавҷудияти ҷинҳо бештар боварӣ ҳосил намуда ҷинҳоро мебинад. Масалан, агар дар майнаи сар агар лахтаи хун дармонад, пас он ба бемории эпилепсия оварда мерасонад ва одам ба ларза медарояд. дар замони пештар то тараққӣ ёфтани илми тиб, шахсоне ки табиатан носолим таваллуд шуданд ва ба бемориҳои асаб мубтало шуданду ба сари онҳо ҳар гуна дидани ҷисмҳои ғайриоддии воҳиманок ба назар мерасед, пас онҳоро ҷинзада мешумориданд. ҳолон ки бемории рак дар майнаи одам ҳам пайдо шавад, пас чунин одамонро асосан ҷиннӣ мегӯянд, вале дар асл онҳо ҷиннӣ неву, балки шахсони ба бемории асаб гирифта шуда ҳастанд. ҳоло муолиҷаи шахсони ҷиннӣ, ки онҳоро низ девона мегӯянд, то андозае имконпазир аст ва барои онҳо табобатхонаҳои махсус ташкил карда шудааст. аз ҷумлаи онҳо дар Тоҷикистон ин беморхонаи Куктош, ки дар ноҳияи Рӯдакӣ воқеъ мебошад. шумо дар канали Like KJK қарор доред. мо ҳамеша сипосгузорем ки шумо бо мо ҳастед ва видеоҳои моро қадрдонӣ карда лайк мемонед ва ба дӯстонатон мефиристед. ва аз тарафи канали Like KJK ба шумо бародарона насиҳат карда мешавад ки ҳар ҷое бошед ва дар чӣ ҳолате бошед бо зикри худо бошед, намозҳоятонро тарк накунед ва агар тавонед ҳар рӯз 10 салавот ба пайғамбарамон салаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва салам бифиристед, то аз шафоаташ бенасиб намонед.